салом бачаҳои азиз, биёед рӯи лавҳаро бо расми паррандачаҳои зебои фасли зимистон ором медиҳем. Ана ба лавҳаи тайёри мо худатон назар афканед. Мо лавҳаи зимистонаро чун ҳар вақт аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. Биёед бачаҳои азиз якҷоя ба кор эҷодӣ шурӯъ мекунем. Ман барои тайёр намудани лавҳа картони ранги кабудро интихоб кардам. Акнун биёед шохаҳои дарахтро мо аз қоғази ранги норанҷӣ тайёр мекунем. Қоғази ранги норанҷиро гирифте, қаламро гирифта ба кор шурӯъ намудем. Шохаҳои дарахтро пас аз таъсир намуда бо фломастерҳо рангу бор мекунем. Дар инҷо мо шохи калонро тасвир мекунем. Дар инҷо шохи хурдро тасвир мекунем. Акнун мо боз мо шохи калонтарро дар инҷо тасвир мекунем. Дар вақти тасвир намуда мо саросема намешавем. ана ҳамин тар мо шохаҳои хурдро ҳам пурра намудем. акнун шохчаҳои дигарро тасвир мекунем дар ин тараф. биёед бачаҳои азиз шохаҳои дарахтро бо фломастери ранги кабуд рангу бор мекунем. Фломастерро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мо гирди аввал дарахтро ба назар намоён мекунем. мо ҳамин тар рангу борамонро давом медиҳем, пурра мекунем. аввал мо гирди шохи дарахтро ба назар намоён мекунем. ана ҳамин тар. акнун дохили онро боз пурратару зеботар рангу бор мекунем. шохаҳои хурдро ҳам рангу бор мекунем, пурра мекунем. пас аз рангу бор намудан мо шохаҳои дарахтро бо қайчи мебурем. акнун мо танаи дарахтро рангу бор мекунем, пурра мекунем. ана ҳамин тар. акнун ана ин шохи калонро рангу бор мекунем. мо шохаҳои дарахтро бо фломастери ранги кабуд пурра ранг карда ба охир расондем. акнун биёед қайчиро гирифта ба буридан шурӯъ мекунем. қайчиро гирифтем, эҳтиёт карда саросема нашуда мебурем. пас аз бурида шудан бо ширеш ба рӯи лавҳа мечаспонем. мо корамонро давом медиҳем, эҳтиёт карда гирди шохчаҳои хурдро мебурем. дар вақти буридан бачаҳои азиз саросема нашавед. ҳамин тар буридани шохаҳои дарахтро мо давом медиҳем. бачаҳои азиз, бори дигар хотиррасон мекунам ки ҳангоми бо қайчи кор кардан асло саросема нашавед. эҳтиёт карда шохаҳои дарахтро буред. ана шохаҳои дарахт қариб тайёр мешавад. мо бурида ба охир мерасонем. акнун биёед ширешро мегирем. мемолем. эҳтиёт карда саросема нашуда. дар вақти часпонда мо саросема намешавем. мо аввал танаи дарахтро мечаспонем. ана ҳамин тар. акнун шохаҳои дарахтро мечаспонем. мо ширешро гирифтем. ана ҳамин тар мемолем. ана ҳамин тар часпондем. акнун шохи дигарашро ба он мо ширешро молидем.
рӯи лавҳаро мо бо шохаҳои дарахт оро додем. Ана ҳамин тавр. акнун биёед бачаҳои азиз, аз коғази ранги норинҷӣ мо анаин лонаи паррандаҳоро тайёр мекунем. коғази ранги норинҷиро гирифте, қаламро гирифта дар рӯи он мо тасвир мекунем. қаламро гирифтем, ба кор шурӯъ намудем. мо тасвири лонаи паррандаҳоро аз боми он шурӯъ намудем. акнун худи хоначаро тасвир мекунем. эҳтиёт карда саросима нашуда. ана ҳаминтар мо пурра мекунем. эҳтиёт карда саросима нашуда мо тасвири лонаи паррандаҳоро давом медиҳем. бачаҳои азиз, биёед якҷоя расми хоначаро рангу бор мекунем. мо фломастери ранги кабудро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. мо аввал боми хоначаро рангу бор мекунем. расми хоначаро пас аз рангу бор намудан бо қайчи мебурем. мо гирди бомашро пурра намудем. фломастери ранги ҷигариро мегирем. боми хоначаро боз пурратару зеботар рангу бор мекунем. ана ҳамин тар. боми хоначаро бо фломастери ранги норинҷӣ рангу бор мекунем. ана ҳамин тар пурра мекунем. ана нигоҳ кунед, тора пурратару зеботар шуда истодааст. дар вақти рангу бор мо саросима намешавем. мо боми хоначаро пурра рангу бор карда ба охир расондем. боз мо фломастери ранги кабудро гирифта худи хоначаро рангу бор мекунем. ана ҳаминтар мо гирди онро ба назар намоён мекунем. пурра мекунем. мо рангу бори расми хоначаро давом медиҳем. ана нигоҳ кунед, тора пурратару зеботар шуда истодааст. акнун биёед расми лонаи паррандаҳоро бо қайчи мебурем. қайчиро гирифта эҳтиёт карда саросима нашуда мебурем. ана ҳамин тар. расми лоначаро пас аз бурида шудан бо ширеш ба рӯи лавҳа мечаспонем. ана мо пурра бурида ба охир мерасонем. акнун биёед ширешро мегирем, мемолем. эҳтиёт карда саросима нашуда мечаспонем. ана ҳамин тавр. биёед боми лонача ва шохаҳои дарахтро бо анаин хел барфпораҳо ором медиҳем ва аз коғази ранги сафед истифода мебарем. коғази ранги сафедро гирифтем, дар он мо тасвир мекунем. қаламро гирифта ба кор шурӯъ намудем. мо аввал барфпораҳои боми лоначаро тасвир мекунем. ана ҳамин тар. пас аз тасвир намудан мо бо қайчи мебурем. акнун мо барфпораҳои дигарро тасвир мекунем дар ин ҷо. акнун биёед расми барфпораҳоро бо фломастери ранги кабуди паст рангу бор мекунем. фломастерро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. аввал барфдодаи боми лоначаро рангу бор мекунем. ана ҳамин тар пурра мекунем. рангу борамонро мо давом медиҳем. ана ҳаминтар пурра мекунем. акнун барфпораҳои дигарро рангу бор мекунем. пас аз рангу бор намудан бо қайчи мебурем.
мо рангу бори барфпораҳоро қариб ба охир мерасонем. ана ҳамин тар мо пурра намудем. акнун биёед қайчиро мегирем ба буридан шурӯъ мекунем. мо аввал коғази зиёдатиро бурида мемолем. мо аввал бартӯдаи боми лоначаро эҳтиёт карда мебурем. ана ҳамин тар. мо дар вақти буридан саросима намешавем. пас аз бурида шудан бо ширеш ба рӯи лавҳа мечаспонем. биёед бо барфпораҳои тайёр рӯи лавҳаро ором медиҳем. мо ширешро мегирем, мемолем. мо аввал боми лонаи паррандаҳоро ором медиҳем. ана ҳамин тар часпондем. боз мо ширешро мегирем, ба барфпора молидем. ана ин барфпораро мо ба шохи дарахт часпондем. ана ҳамин тар. боз мо барфпораи хурдро гирифта ба он ширешро молидем. ба ин шохи хурд часпонда оро додем. акнун биёед бо шохаҳои дарахти сӯзанбарг оро медиҳем. ба он мо ширешро молидем. ана ин шохаро оро додем. ана нигоҳ кунед, тора пурратару зеботар шуда истодааст. акнун мо зери хоначаро бо барфпора ором медиҳем. ана ин барфпораро мо дар ин ҷо часпондем, пурра намудем. боз мо барфпораҳоро гирифта ба он ширешро мемолем. шохаҳои дигарро ором медиҳем. ана ҳамин тар. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо қисман тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед мо ана ин паррандачаҳои сурхро тайёр мекунем ва аз коғази ранги сурх истифода мебарем. коғази ранги сурхро гирифтем, қад мекунем. акнун қаламро гирифта дар рӯи коғаз расми паррандаро тасвир мекунем. мо аввал гиди калашро пурра тасвир мекунем. ана ҳамин тар. дар ин ҷо мо нӯлашро тасвир мекунем. ана дар ин тараф мо чашмашро ба назар намоён кардем. дохили чашмашро ҳам пурра намудем. акнун бадани паррандаро тасвир мекунем. биёед акнун расми паррандачаҳоро бо қайчи мебурем. қайчиро гирифта ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. пас аз бурида шудан бо фломастер рангу бор мекунем. қариб бурида ба охир расондем. аз як расм якчанд паррандачаҳо тайёр мешаванд. ана нигоҳ кунед. акнун биёед фломастер ранги кабудро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. фломастерро гирифтем, эҳтиёт карда рангу бор мекунем. ана ҳамин тар пурра мекунем. гиди калаи паррандачаро пурра мекунем. акнун чашмашро рангу бор мекунем. дохили чашмашро ҳам пурра мекунем. ана ҳамин тар мо гиди калаи паррандачаро рангу бор мекунем. эҳтиёт карда мо рангу борамонро давом медиҳем.
дар вақти рангубор мо саросима намешавем. акнун мо зери ишкамашро рангубор мекунем. ана ҳамин та акнун қаноташро рангубор мекунем. гирди парҳои қаноташро ҳам пурра мекунем. ана ҳаминтар рангубор мекунем. ана нигоҳ кунед то рахпурратару зеботар шуда истодааст. дар вақти рангубор мо саросима намешавем. эҳтиёт карда рангуборамонро давом медиҳем. акнун пойҳояшро ҳам пурра мекунем. ана ҳаминтар рангубор мекунем. бачаҳои азиз, биёед бо расми тайёри паррандаҳо рӯи лавҳаро ором медиҳем. мо ширешро мегирем. ба расми паррандаи сурх мо ширешро молидем. кубикро часпондем. ба кубик мо ширешро мемолем. анаи паррандаро мо дар инҷо часпондем. боз мо ширешро гирифта паррандаи дуюмро гирифтем. ба он ширешро молидем. паррандаи дуюмро мо дар ин тараф часпондем. ана нигоҳ кунед лавҳаи мо то рафт пурратару зеботар шуда истодааст. боз мо ширешро гирифта ҳамин таф ширешро ба парранда молидем. кубикро часпондем. ба кубик мо ширешро мемолем. бо паррандаҳои сурх мо рӯи лавҳаро оро додем. акнун паррандаҳои зардро мечаспонем. ба он мо ширешро молидем. ана ҳамин тар часпондем. акнун паррандаҳои охиронро мечаспонем. онҳоро бо кубик мечаспонем. ба онҳо мо ширешро молидем. кубикро часпондем. ба кубик ширешро мемолем. ана ҳамин тар лавҳаи мо бо паррандаҳо пурра гардид. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо пурра тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. мо ин паррандачаҳои зебоии зимистонаро дар шохи дарахт чун ҳар вақт аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. бачаҳои азиз, дар ин ҷо намоиш навбати ғунҷа ба охир расид. мо бо шумо хайру хуш мекунем. хайр шод бошед.